ҳама вақт, всегда, ҳеҷ гоҳ, никогда, баъзан, иногда, каме дар кам, редко, бисёр вақт, часто, ҳамеша, постоянно, камтар, немного, кам, мало, бисёр, много, ҳар субҳ, каждое утро, ҳар бегоҳ, каждый вечер, ҳар ҳафта, каждую неделю, ҳар сол, каждый год, ҳар тобистон, каждое лето, ҳар зимистон, каждую зиму. агар ки хоҳед ки дар муддати хеле кӯтоҳ ба забони русӣ гуфтугӯ карданро омӯзед, ба дарсҳои онлайни мо иштирок кунед. дарсҳои мо пурра онлайн аст ва дар телеграм мегузарад. барои маълумоти пурра ва иштирок кардан ба курси онлайни мо ба ҳамин рақамҳо ба телеграми мо муроҷиат кунед ва мо ба шумо маълумоти пурра оиди курс медиҳем.